ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоъоти ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоем. Дар студия бо шумо Савсан Ғаюрзода. варзиш гарави солимӣ ва сарҷамъии инсонҳост. субҳи 19 май дар тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ доир шуд. дар чорабинии оммавии варзишӣ сокинони мамлакат, намояндагони касбу кори гуногун, кормандони вазорату кумитаҳо, корхонаю муассиса ва ташкилоту идораҳо дар маҷмӯъ беш аз 360 000 нафар дар дави миллӣ ва зиёд аз 35 000 нафар дар марафони велосипедронӣ иштирок намуданд. дави миллӣ дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзи дави миллӣ ҳамасола дар мамлакат якшанбеи 3 моҳи май доир шуда, ҳадафи асосии он таҳкими тарзи ҳаёти солим, рушду инкишофи соҳаи варзиш ва оммавияти он байни аҳолӣ мебошад. дави миллӣ ба солимӣ ва оммавияти варзиш нигаронида шудааст. имрӯз дар тамоми кишвар рӯзи саломатӣ, рӯзи варзиш аст. соати 8 бо старти ягона дар тамоми маркази шаҳр ноҳияи кишвар мусобиқаи веломарафон ва ҳамчунин дави миллӣ баргузор мегардад. агар мо ба солҳои қаблӣ қиёс кунем, то имрӯз беш аз 2 миллион сокинони кишвар дар рӯзи дави миллӣ иштирок карданд. ва умуман Тоҷикистон, махсус шаҳри Душанбе, ин шаҳри варзишӣ аст. зеро дар 6 моҳи соли 2024 аллакай дар мамлакат беш аз 300 чорабинои мухталифи байналмилаливу ҷумҳуриявӣ баргузор гардиданд. мусобиқаи Гранд Слам ки бори аввал дар Тоҷикистон баргузор гардид, бо иштироки беш аз 40 кишвар шуда гузашт ва Тоҷикистони азиз тавассути чунин чорабинои варзишӣ дар ҷаҳон маъруфӣ гардид. баргузории чунин мусобиқаҳо бо оммавият ва рушди варзиш дар кишвар такони ҷиддӣ медиҳад. 19 май соати 7:30 дар тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон дави миллӣ ва марафони велоспоронӣ баргузор гардид. дар чорабинии оммавии варзишӣ сокинони шаҳри Душанбе, намояндагони касбу кори гуногун, кормандони вазорату кумитаҳо, корхонаи муассиса ва ташкилоту идораҳо ширкат варзиданд. дар расми ифтитоҳи чорабинии варзишии бошукӯҳ муовини сарвазири мамлакат Дилрабо Мансурӣ, масъулини мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе, кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок намуда ҳозириниро шодбош гуфтанд. таъкид гардид ки роҳандозии чунин чорабиниҳо барои оммавияти варзиш, солимии ҷомеа ва таъмини тарзи ҳаёти солим мусоидат менамояд. ба ин назар дошт дар даврони соҳиби истиқлолӣ давлату ҳукумати мамлакат ба рушди соҳаи варзиш таваҷҷӯҳи махсус равона намуда тадбирҳои зиёдеро амалӣ сохт. дар ин замина инфрасохтори мавҷудаи соҳа навсозӣ шуда, иншооти зиёди нави варзишӣ бо шароитҳои муосир дар ҳама шаҳру ноҳияи мамлакат бунёд гардид. бо истифода аз имконият ва дастгириҳои ҳамешагии ҳукумати мамлакат, варзишгарон дар мусобиқаҳои сатҳи баланд иштирок намуда парчами давлатии Тоҷикистонро баланд мебардоранд ва давоми чандин соли охир пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе маркази баргузории мусобиқаҳои варзишии сатҳи ҷаҳонию байналмилалӣ гардидааст. варзиш омили муҳими сиҳати инсон ва тақвиятбахши иттиҳоду дӯстӣ байни сокинони ҷаҳон мебошад. дави миллӣ ки бузургтарин чорабинии варзишии сол аз лиҳози фарогирии доираи васеи сокинон дар Тоҷикистон шумурда мешавад, дар шаҳри Душанбе бо як шукӯҳ шоҳмати хоса ва дар сатҳи баланди ташкилӣ роҳандозӣ гардид. дави миллӣ дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола дар мамлакат якшанбеи ҳафтаи 3 моҳи май гузаронда мешавад. давоми чанд соли охир 2 миллион аҳолии мамлакат дар дави миллӣ иштирок карда дар таҳкими тарзи ҳаёти солим, рушди инкишофи соҳаи варзиш, оммавияти тарбияи ҷисмонӣ саҳми арзандак доштаанд. дар дави миллӣ ва марафони велоспоронӣ дар шаҳри Душанбе беш аз 55 000 нафар иштирок карданд. баъди чанд лаҳза бо старти ягона дар тамоми маркази шаҳр ноҳияҳои мамлакат дави миллӣ ва веломарафон баргузор мегардад. сокинони шаҳр ҷамъ шуданд ва баъди чанд лаҳза мусобиқаи веломарафон оғоз мегардад. ин ба масофаи 3.5 километр давом мекунад. аввалин шуда дучархаронон мусобиқаро оғоз карда дар масофаи 3.5 километр сабқа намуда, дар он
دوستدارانی دوچرخه‌رانی ورزشکارانی کسبی با ولاسیپدهای تمغه‌های گوناگون از مکتب‌های تعلیمات همگانی و مکتب‌های عالی شرکت ورزیدند. این مسابقه خیلی هم جالب دیدنی صورت گرفته به یک جشن واقعی ورزش و سلامتی تبدیل یافت. در نتیجه بین مردان محمد جان عزیزов در مسافه 3.5 کیلومتر اولین شده مرا عبور کرده چمپیون مسابقه میانی دوچرخه‌رانان گردید. فیض خان صوفی و مراد اسمتولین جاهای دوم و سوم را با هم دیدند. بین بانوان باشد مطرب خان عبدالجلیلova مهارت بلندی ورزشی نشان داده غالب مسابقه گردید. دوی ملی از موضع چهارباغ شروع شده توسط خطسیر ساحلی دریای ورزاب دوشنبه کوچه کرموف خیابان حافظ شیرازی تا مؤسسه دولتی نوردگاه شهر دوشنبه دوام کرد. سابقه در مسافه 5 و 10 کیلومتر بین ساکنان نوابسته از سن سال از دورتی 7 ساله سر کرده تا پیر 70 ساله اشتراک کرده در تشویق و ترغیب تربیت جسمانی و ورزش در مملکت سهم ارزنده داشتند. همین طریق در مسافه 10 کیلومتر امیدجان قربانزاده با نتیجه 35 دقیقه و 45 ثانیه اولین شده مرا عبور کرده چمپیون مسابقه شد. سفر کریموف با نتیجه 35 دقیقه و 43 ثانیه مقام دوم را به دست آورد. جای سوم را باشد با نتیجه 37 دقیقه و 22 ثانیه نصرتالله صادقوف کامیاب گردید. در پرتو سیاست ورزشپرورانه حکومت جمهوری تاجیکستان با مقصد استقبال ارزنده از روز جوانان تاجیکستان در شهر و ناحیه‌های ولایت مختار کوهستان بدخشان دوی ملی و ماراتون ولاسیپدرانی دایر شد. همکاران ما گزارش می‌دهند. ҳамасола ҳафтаи сеюми якшанбеи моҳи май дар саросари ҷумҳурии тоҷикистон рӯзи дави миллӣ баргузор мегардад. ба ин хотир субҳи рӯзи якшанбе дар маркази маъмурии вилояти мухтории кӯҳистони бадахшон шаҳри хорух бо иштироки васеъи табақаҳои гуногуни аҳолӣ маъракаи муҳими варзишӣ дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ бо шукргузорӣ аз фазои тинҷу оромии мамлакат, ваҳдату якдилӣ, ҳисси меҳанпарастӣ ва рӯҳияи худогоҳиву худшиносии миллӣ доир гардид. чорабинӣ аз майдони исмоили сомонии шаҳри хорух оғоз гардида то беш аз 3 километр давом дошт. қайд гардид ки иқдоми мазкур бо мақсади ташаккули тарзи ҳаёти солим, рушди соҳаи варзиш ва оммавӣ гардондани он дар байни аҳолӣ роҳандозӣ гардида ҳамасола бо ҷалби васеъи тамоми қишрҳои ҷомеа бахусус наврасону ҷавонон чорабинии мазкур ташкил ва дар сатҳи баланд баргузор карда мешавад. дави миллӣ махсусан барои ҷавонон ва насли наврас ҳамчун мактаби муҳими зиндагӣ ва як намуди солимгардонии ҳаёти сокинон унвон гардид. зеро 70% аҳолии ҷумҳурии тоҷикистонро ҷавонон ташкил медиҳанд ки ояндаи давлату миллат маҳз дар дасти онҳо арзёбӣ карда шуд. қайд гардид ки нерӯи созандаи ҷавонон иқтидори пешрафти ҷомеа ба ҳисоб рафта. ба ин далел ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳамаи шароити созгорро барои ин қишри ҷомеа муайё менамояд то ин ки ҷомеаи тоҷикистон ҳамеша солиму пешрафта бошад. чорабинии дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ бо садо додани суруди миллӣ оғоз гардида бар асоси омори ғайрирасмӣ дар ин маъракаи муҳими варзишӣ наздики 5000 нафар аҳолӣ аз қишрҳои мухталифи ҷомеа ширкат варзиданд. лозим ба ёдоварист ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти роҳбарии пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон тарбияи ҷисмонӣ ва таҳкими тарзи ҳаёти солимро дар меҳвари сиёсати иҷтимоии худ қарор дода бо такя ба сиёсати варзишпарваронаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба хотири рушди солимии миллат ва ҷалби ҳарчи бештари ҷомеа ба варзиш ва оммавигардонии он дар саросари кишвар чорабиниҳои гуногуни варзишӣ пайваста доир менамоянд ки рӯзи дави миллӣ низ аз он истисно намебошад. дар замони соҳибистиқлолии кишвар дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат барои машқу тамрини ҷавонону наврасон толорҳо ва майдончаҳои варзишӣ бунёд гардиданд ки аз таваҷҷӯҳи хоссаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон нисбати солимии ҷомеа ва ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим гувоҳӣ медиҳад. дави миллӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон калонтарин чорабинии мардуми тоҷик аст ки ҳамасола дар саросари ҷумҳурӣ баргузор гардида дар он аз хурд то бузург бо як ҳамовозиву якдилӣ баҳри тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солими ҷомеа ширкат меварзанд. иштирокчиёни чорабинии дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ маҳорати хуби варзиширо дар ин рӯз нишон дода мувофиқи сину сол фосилаи муайянро паси сар намуда тавонистанд ба марра расида ҷойҳои намоёнро ишғол намоянд. баъди анҷоми дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ ғолибони чорабинии муҳими варзишӣ барои иштироки фаъолонаашон бо ифтихорномаву тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гардиданд.
صبح صادق آدمان سن سالی گوناگون و کسب و کار گوناگون جهت اشتراک در چهاربینی ورزشی ناحیوی دوی ملی راستوی موضع سویر مرکز ناحیه راشقل را پیش گرفته با شکرگزاری از فضای تنج آرام کشور جهت شرکت باورار آمادگی می‌دیدند. مطابق نقشه مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه خطسیر دوی ملی از موضع سویر ابتدا گرفته انتهای آن میدانچه نزد میدان ورزشی ناحیه انتخاب گردید. در اساس نقشه بالازیک در برابر اشتراکچیان دوی ملی اینچنین پایگاه ولسپد رانی نیز پیش بینی گردیده نمایندگان هر دو نمود بی‌صبرانه از آغاز چهاربینی انتظاری میکشیدند. در این چهاربینی ورزشی نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه راشقله، اداره و مؤسسه‌ها، خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه و عمومی و دوستداران ورزش از قشرهای گوناگون جامعه شرکت ورزیدند. نخست سبقت دوچرخه‌داران برگزار گردیده در این نمود اساساً خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی و دوستداران ولسپدرانی شرکت باورار نمودند. مسابقه از روی سن و سال ادامه یافته مطابق آمادگی جسمانی و نیروی دوچرخه اشتراکداران به مرحله معین گردیده رسیدند. لازم به یادآوری است که سالهای اخیر شماره دوستداران دوچرخه در ناحیه به تدریج زیاد گردیده این نمود آینده باورار دارد. اینک غالبان از روی سن و سال مره را عبور نموده ایرج نورمحمدов کارمند شعبه خدمات دولتی آتش‌نشانی ناحیه از روی سن و سال پیروزی را به دست آورد. هدف از راه‌اندازی نمودن این چهاربینی تشویق طرز حیات سالم، قوی نمودن رشته‌های دوستی و برادری میان جوانان کشور، تربیت نسل سازنده در روحیه خودشناسی ملی و جا دادن وطن دوستی در تحت ذهن نسل آینده ساز به حساب می‌رود. در رفت قدردانی نمایندگان قشرهای گوناگون جامعه صاحب مکافات کرده آمادگی خویش را برای شرکت در چنین چهاربینی‌ها بیان نمودند. پس از انجام دوی ملی و مسابقه دوچرخه‌رانان سبقت‌ها از نمود فوتبال و والیبال تا شامگاهان ادامه یافتند. ҳамасола ҳафтаи сеюми якшанбеи моҳи май дар саросари ҷумҳурии тоҷикистон рӯзи дави миллӣ баргузор мегардад. Ба ин хотир субҳи рӯзи якшанбе чун дигар минтақаҳои мамлакат дар маркази ноҳияи ишкошин бо иштироки табақаҳои гуногуни аҳолӣ маъракаи муҳими варзишӣ яъне дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ бо шукргузорӣ аз фазои тинҷу орому мамлакат, ваҳдати якдилӣ, ҳисси меҳанпарастӣ ва рӯҳияи худогоҳиву худшиносии миллӣ доир гардид. Қайд гардид ки рӯзи дави миллӣ ки дар пешорӯи рӯзи ҷавонони Тоҷикистон баргузор мегардад як чорабинии муҳими сиёсӣ маҳсуб меёбад ки дар ташаккули тарзи ҳаёти солим нақши муосир дорад. Дави миллӣ махсусан барои ҷавонон ва насли наврас ҳамчун мактаби муҳими зиндагӣ ва як намуди солимгардонии ҳаёти сокинон мебошад, зеро аксарияти аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистонро ҷавонон ташкил медиҳанд ки ояндаи давлату миллат маҳз дар дасти ҷавонон мебошад. Қайд гардид ки неҳрӯи созандаи ҷавонон иқтидори пешрафти ҷомеа ба ҳисоб рафта, ба ин далел ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаи шароити созгорро барои ин қишри ҷомеа муҳайё менамояд то ин ки ҷомеаи Тоҷикистон ҳамеша солиму пешрафта бошад. Аз хурд то бузург дар ин маъракаи муҳим фаъолона ширкат варзиданд. Иштирокчиёни чорабинии дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ маҳорати хуби варзишӣ нишон дода мувофиқи сину сол фозилаи муайянро паси сар намуда ҷойҳои намоёнро ишғол намуданд. Мас сиёсати варзишпарваронаи пешвои миллат аст ки тибқи фармони роҳбари давлат аз соли 2007 ба ин сӯ ҳамасола ҳафтаи сеюми якшанбеи моҳи май дар қаламрави кишвар рӯзи дави миллӣ доир карда мешавад. Соҳаи варзиш дар саросари ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун рукни муҳими миллӣ ва ҳаёти ҷамъиятӣ дониста шуда, пас аз анҷоми дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ ғолибони чорабинии варзишӣ барои иштироки фаъолонаашон бо ифтихорномаҳо ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гардиданд. чун дигар манотиқи кишвар сокинони ноҳияи ванҷ бори дигар исбот намуданд ки ҷонибдори тарзи ҳаёти солим буда омода ҳастанд ки дар таблиғу оммавиятгардонии варзиш саҳми бориз гузоранд. Ба ин матлаб дар чорабинии муҳими варзиши дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ бахшида ба рӯзи ҷавонон ки 19 май соли равон дар гӯшаву канори мамлакатамон доир гардид, дӯстдорони варзиш ва сокинони саодатёри ин минтақаи бештосо таҳти шиори варзиш кафили солимӣ ва нерӯмандии ҷомеа дастаҷамона иштирок намуданд. Дар чорабинии дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ беш аз 2000 нафар кӯдакону наврасон ва ҷавонон иштирок намуда дар масофаи аз 1.5 то 3.5 километр давида ҳар якашон маҳорат ва нерӯи баланди давидан ва варзишро аз худ нишон доданд. иштироки фаъолонаи калонсолон, ҷавонону наврасон ва ҳаводорон аз он шаҳодат медиҳад ки чорабини мазкур ба як иди умумимиллӣ табдил ёфта дӯстдорони худро пайдо кардааст. гуфта шуд ки дави миллӣ бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ
миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз соли 2007 якшанбеи 3 моҳи май ҳамасола таҷлил гардида дар пешорӯи рӯзи ҷавонони тоҷикистон дар саросари мамлакат қайд карда мешавад ва аз ин давра то кунун сафи иштирокчиён дар ин маъракаи муҳим сол то сол афзуда истодааст. дар охир 10 нафар ғолибон ва иштирокчиёни фаъоли дави миллӣ бо ифтихорномаҳо ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гардиданд. дар рӯзи дави миллӣ дар ноҳияи дарвози вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон кормандони касбу кори гуногун, ҷавонону наврасон ва мудирони шӯъбаву бахшҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия иштироки фаъолона намуданд. аз субҳи барвақт сокинони ноҳия барои ашкгузорӣ ба ин чорабинии сатҳи баланди варзишӣ дар маркази ноҳия ҷамъ омада буданд. онҳо бо дарки он ки инкишофи намудҳои варзиши миллӣ барои оммавӣ гардидани варзиш ва роҳнамо барои тарзи ҳаёти солим аст, дар чорабинии дави миллӣ бо ифтихори баланди ватандӯстӣ ва масъулиятшиносӣ иштирок намуданд. сипас бо ишораи довар роҳбарият ва дигар кормандони ташкилоту идораҳо марафони дӯстиро оғоз намуданд. дар доираи баргузории дави миллӣ мусобиқаи варзишӣ дар масофаи 5 километр сурат гирифт. боиси қаноатмандӣ буд ки дар дави миллӣ имрӯз занону бонувон ва хурду бузурги ноҳия бо як ҳисси баланди ватандӯстӣ ширкат намуданд. дави миллӣ ки бо ташаббуси роҳбарияти олии кишвар аз соли 2007 инҷониб баргузор мегардад барои варзишгарон натиҷаҳои дилхоҳро ба бор овард. воқеан варзиш яке аз воситаҳои муаррифӣ кардани давлат ва миллат мебошад. миллати мо низ ба варзиш ҳамчун воситаи муҳими беҳдошти саломатӣ ва ташаккули ҷисмонию маънавии инсон ҳанӯз аз замонҳои қадим майлу рағбат дошт. дар даврони соҳибистиқлолии кишвари азизамон Тоҷикистон соҳаи варзиш боз ҳам рушду нумӯ намуда варзишгарони мо дар арсаи байналмилалӣ парчами кишварро баланд мебардоранд ки ин мояи ифтихори хурду бузурги ҳар як сокини Тоҷикистон аст. дар интиҳои мусобиқаи дави миллӣ ба иштирокчиёни фаъоли он дар фазои тантанавӣ сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия тақдим карда шуд. дави миллӣ чун василаи муттаҳидиву баҳамоии мардум, тарғибгари дӯстиву рафоқат ва ваҳдату ҳамдилии сокинон бо ҳамовозии тамоми қишрҳои ҷомеа ҳамасола дар мамлакат баргузор мегардад. сокинони шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон низ дар ин чорабинии варзишӣ баҳри оммавияти варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим фаъолона иштирок намуданд. дар маркази вилояти Хатлон шаҳри Бохтар хурду бузург, кормандони ташкилоту муассисаҳо, варзишгарон, дӯстдорони варзиши сабук бо мақсади иштирок дар чорабинии варзишии дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ сарҷамъ омада бо рӯҳияи идона ва майлу рағбати зиёд ки бо мақсади рушди варзиш пешбинӣ гардидааст ширкат варзиданд. дар ин мусобиқа садҳо нафар дӯстдорони варзиш ба макони баргузории рӯзи дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ ки дар майдони парчами давлатии шаҳри Бохтар интихоб гардида буд ба ҳам омаданд. ҳайати тадорукот бо мақсади тарғиби ҳамаҷонибаи варзиш ҳамчун кафили солимӣ, зебоӣ ва ҷавонӣ байни варзишгарони вилоят ва шаҳри Бохтар бозиҳои гуногуни варзишӣ аз ҷумла дастхобонӣ, тӯбронӣ, мушзанӣ, гӯштингирӣ, гимнастикаи бадеӣ ва дигар намуди бозиҳои варзиширо ба роҳ монданд. бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон ва баргузории дави миллӣ масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон сокинон бахусус ҷавононро табрику таҳният гуфта зикр доштанд ки ин чорабинии сатҳи баланди варзишӣ дар асоси сиёсати давлатии ҷавонон ҳамасола дар қаламрави мамлакат моҳи май ҳамчун рӯзи дави миллӣ ва мусобиқаи веломарафон гузаронида мешавад ки ҳадафи асосӣ ба таҳкими тарзи ҳаёти солим, таъмин намудани рушди варзиш дар мамлакат ва оммавият касб намудани варзиш миёни ҷомеа нигаронида шудааст. дар ин рӯз нахуст марафони велосипедронӣ байни дӯстдорони ин риштаи варзиш гузаронида шуд. чуноне мушоҳида мегардад дӯстдорони варзиши велосипедронӣ дар кишвар кам набуда ҳар яке аз иштирокдорон кӯшиш ба харҷ медоданд ки аз якдигар барталият дошта бошанд. тавре мушоҳида шуд дар ин чорабиниҳои варзишӣ дар баробари мураббиву дастпарварони муассисаи давлатии мактаби варзишии вилоят ва шаҳри Бохтар ҳамзамон сокинони сину соли гуногун, хонандагони муассисаҳои таълимӣ, донишҷӯёни муассисаҳои олӣ ва коллеҷу литсейҳо фаъолона ширкат намуданд. ҳамчунин бо иштироки фаъолонаи дӯстдорони варзиши сабук дави миллӣ дар
масофаи 5 километр гузаронида шуд. мавриди зикр аст ки рӯзи дави миллӣ одатан дар ҳама шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ аз рӯи масофаҳои гуногун сурат гирифта, ҳадафи он таҳкими тарзи ҳаёти солим, рушди варзиш ва оммавӣ гардидани варзиш дар саросари кишвар мебошад. дар ин мусобиқаи шавқовари варзишӣ ҳайати намояндагони сохторҳои давлатӣ, омӯзгорону донишҷӯён, корхонаҳои хусусӣ, намояндагони ташкилоту идораҳо низ иштирок намуданд. тавре зикр шуд, ин тадбири варзишӣ дави миллӣ бо дастгириҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сол то сол шукӯҳи хоса гирифта, ҳамчун воситаи беназир дар нигаҳдорӣ ва барқароркунандаи саломатӣ, обутобёбии ҷисмонии ҳар шахс нақшгузор гардидааст. пас аз сабқату нерӯсанҷиҳо, ҳайати ҳакамон ғолибони дави миллӣ ва мусобиқаи веломарафонро бо сипосномаву тӯҳфаҳои арзишманди раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Хатлон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ сарфароз гардониданд. бахшида ба рӯзи ҷавонони тоҷикистон дар шаҳри Левакант низ мусобиқаи ҷумҳуриявии дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ таҳти унвони варзиш гарави саломатӣ бо иштироки роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, роҳбарону намояндагони ташкилоту муассисаҳо ва садҳо нафар сокинони дӯстдорони варзиш баргузор гардид. қайд шуд ки ҳамасола бо дастуру ҳидоятҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон дар ҳама минтақаи кишвар рӯзи дави миллӣ бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карда мешавад. мақсад аз роҳандозии чунин чорабиниҳои оммавӣ таҳким бахшидани дӯстиву рафоқат, ташаккули тарзи ҳаёти солим ва ҷалби бештари аҳолӣ ба варзиш мебошад. иштирокчиёни мусобиқаи дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ ба се гурӯҳ кӯдакон, ҷавонон ва калонсолон ҷудо гардида масофаи муайяншударо бо як омодагии ҷиддӣ тайин намуданд. мусобиқаи веломарафон аз ҳаракати кӯдакони дучархасавор оғоз гардида, баъдан гурӯҳи мототсиклронони шаҳр ки пайваста дар мусобиқаҳои гуногуни вилоятиву ҷумҳуриявӣ нуфузи шаҳрро муаррифӣ мекунанд, ба ин ҳам сабқат намуданд. сипас гурӯҳи бисёрнафараи иштирокчиёни дави миллӣ бо фароҳу шодӣ ва умеди пирӯзӣ дар шоҳроҳи марказии шаҳр ба давидан оғоз карда мақсад гузоштанд ки аз аввалинҳо шуда ба хати марра расанд. мусобиқаи имрӯза аз ҷониби доварони соҳаи варзиш ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Левакант назорат гардида, ҳамчунин бехатарии онҳо дар роҳ таъмин карда шуд. мувофиқи натиҷагирӣ дар мусобиқаи дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ ғолибони имрӯза муайян гардида, аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Левакант бо медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадршиносӣ карда шуданд. ҳамасола моҳи май дар доираи рӯзи ҷавонони Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат мусобиқаи дави миллӣ ва веломарафон доир карда мешавад. дар ноҳияи кушонёни вилояти Хатлон бо ҷамъи васеъи кормандони касбу кори гуногун, ҷавонон ва хонандагони муассисаҳои таълимиву сокинони маҳаллӣ рӯзи дави миллӣ дар сатҳи баланд гузаронида шуд. дар ин рӯз масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи кушонён аз дастовардҳои рушди соҳаи варзиш ёдовар гардида, дар ин мусобиқа ба кулли иштирокчиён муваффақияту комёбиҳо таманно намуданд. таъкид шуд ки зери сиёсати варзишпарваронаи пешвои муаззами миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳия дар раванди корҳои ободонӣ даҳо толору майдонҳои варзишӣ бунёд гардида, шавқу рағбати ҷавонони ноҳияро ба риштаҳои гуногуни варзиш боз ҳам афзун намуд. маҳз чунин дастгириву ғамхориҳои ҳукумати мамлакат аст ки сол то сол соҳаи варзиш рушд карда, муваффақияти варзишгарон дар мусобиқаҳои сатҳи баланд меафзояд. дар мусобиқаи дави миллӣ имрӯз дар баробари ҷавонон, кормандони идораву ташкилот, ҳамчунин сокинони маҳаллӣ низ бо омодагии ҷиддӣ иштирок варзиданд. тибқи нақшаи бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия, масофаи мусобиқаи дави миллӣ 3 километр муайян гардида, ҳар як иштирокчӣ кӯшиш менамуд ки то дар хати марра аз аввалинҳо шуда наздик гардад. дар сабқати сабуки ҷисмонӣ ҷавонон бо нерӯи тоза масофаи пешбинишударо чолокона тай карда, бо мақсади муайянсозӣ нерӯву маҳорати варзишии хеш талош менамуданд ки сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гарданд. бо натиҷагирӣ аз мусобиқаи имрӯза доварон ғолибони дави миллиро муайян карда, бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳо қадрдонӣ намуданд.
санаи 19 май субҳи барвақт хурду бузург варзишдӯстони ноҳияи шаҳри Туз ба ҳам омаданд то дар тадбири варзишии дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ ширкат варзанд. Дар кӯчаи марказии ноҳия чорабинии дави миллӣ оғоз ёфт ва дар ин тадбири варзишӣ садҳо нафар кӯдакону наврасон, бонувони варзишгар, кормандони ташкилоту муассисаҳо, идораву корхонаҳои ноҳия ширкати фаъолона доштанд. лозим ба зикр аст ки давидан ва шуғул варзидан ва ҳаракатҳои ҷисмонӣ ба шахс на танҳо нерӯ мебахшад, балки дар солиму зебо ва ҷавонмондани инсон мусоидат мекунад. мусобиқа хеле шавқовар сурат гирифт ва чуноне мушоҳида карда шуд варзишгарон ва ҳар як нафар иштирокчӣ дар ин мусобиқа ҳадафмандона бо завқи баланд иштирок варзида кӯшиши пирӯз шуданро менамуданд. дави миллӣ дар масофаи 3 километр роҳандозӣ шуда дар ин мусобиқа беш аз 5000 нафар варзишгарону сокинон, кормандони ташкилоту муассисаҳо иштирок доштанд. дар идомаи ин тадбири варзишӣ ҳамчунин марафони велосипедронӣ бо иштироки фаъолонаи дӯстдорони ин риштаи варзиш гузаронида шуд. аз ҳама бештар дар ин сабқат кӯдакону наврасон бо завқи баланд ширкат варзиданд. хеле хуб ба мушоҳида расид ки дӯстдорони варзиши сабук дар ноҳияи шаҳри Туз кам набуда, баръакс сол то сол дар ҳолати афзоиш аст ва чуноне аён гардид ҳар яке аз ширкаткунандагон бо хушнудӣ дар ин тадбири варзишӣ ки ба хотири ҷалби бештари ҷомеа ба варзиш интихоби ҳаёти солим пешбинӣ гардидааст, иштирок доштанд. пас аз анҷоми чорабиниҳои варзишӣ бо иштироки роҳбарияти ноҳия ва ташаббускорону дӯстдорони варзиш ҳамоиш баргузор гардид. ҷараёни дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ аз ҷониби ҳайати мутахассисони соҳаи варзиш мавриди назорат қарор дошт ва дар интиҳо ғолибон ва иштирокчиёни фаъоли ин чорабиниҳо бо мукофотҳои таъсис намудаи ҳайати тадорукот қадршиносӣ шуданд. ҷиҳати рушди варзиши миллӣ ҳамасола моҳи май дар саросари мамлакат бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон чорабинии варзишии дави миллӣ доир мегардад, ки дар он намояндагони идораву сохтори гуногуни давлатӣ, варзишгарони касбӣ ва ҷавонону сокинони маҳал фаъолона ширкат меварзанд. дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дави миллӣ ва веломарафон бо омодагӣ ва иштироки фаъолонаи сокинони касбу кори гуногун ва ҷавонону наврасон дар сатҳи баланд доир карда шуд. гуфта шуд ки дар партави сиёсати давлату ҳукумати мамлакат дар ин самт давоми солҳои соҳибистиқлолӣ соҳаи варзиш рушд намуда, иштироки фаъолона ва муваффақияти варзишгарон дар мусобиқаҳои гуногуни минтақавиву байналмилалӣ назаррас мегардад. дар чорабинии имрӯзаи варзишии дави миллӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ шумораи зиёди иштирокчиён дар масофаҳои 2 ва 3 километр ва зиёда аз он сабқат намуданд. ба андешаи мутахассисони соҳаи тиб машғул гардидан ба варзиш, бахусус варзиши сабук ба монанди давидан ба саломатии инсон манфиатовар мебошад. ба ин хотир садҳо нафар дӯстдорони варзиш дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дар масофаҳои муайяншуда қувваву маҳорати худро нишон доданд. қобили зикр аст ки роҳандозӣ гардидани ин қабил чорабиниҳои варзишӣ баҳри тарғиби тарзи ҳаёти солим ва ҷалби ҳарчи бештари сокинон ба варзиш мусоидат менамояд. тавре масъулини бахши марбута иброз доштанд, дар баробари варзишгарон сол аз сол сокинони касбу кори мухталиф низ ба намудҳои гуногуни варзиш бештар рӯ оварда, аз ин ҳисоб ҳар ҳафта рӯзҳои шанбе дар машқҳои пагоҳирӯзӣ сафи машқварзон меафзояд. дар анҷоми мусобиқа бо натиҷагирии ҳайати доварон ғолибону фаъолони чорабинии имрӯзаи дави миллӣ муайян гардида барномаву тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида шуданд. имрӯз субҳи барвақт дӯстдорони варзиш, наврасону ҷавонон, калонсолон, кормандони ташкилоту муассисаҳо ва доираи васеи сокинони ноҳияи Вахш барои иштирок дар дави миллӣ ба макони баргузории он ҷамъ омаданд. дар оғоз масъулини мақомоти маҳаллӣ иброз доштанд ки баргузории чорабинии варзишии оммавии дави миллӣ бо иқдоми ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади ташаккули тарзи ҳаёти солим, рушди соҳаи варзиш ва оммавияти он миёни аҳолӣ роҳандозӣ гардидааст, ки ҳамасола бо ҷалби васеи ҳамаи қишрҳои ҷомеа бахусус наврасону ҷавонон ташкил ва гузаронида мешавад. ҳамин тавр тибқи тартиби муайяншуда иштирокчиёни дави миллии имрӯза ки дар доираи баргузории чорабиниҳо бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон дар ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат доир мегардад, барои давидан ба масофаи 7 километр оғоз намуданд. ба андешаи коршиносони соҳа новобаста аз сину сол ва ҷинс барои ҳар як нафар давидан беҳтарин василаи тарзи ҳаёти солим буда ба тану ҷони кас нерӯ мебахшад.
و این نوع ورزش اساس همه دیگر نمودهای عمومی ورزش را تشکیل داده آن طی سالهای آخر در سراسر مملکت رشد میکند. طبق اطلاع مسئولین بخش کار با جوانان و ورزش در برابر برگزاری پیوسته چاره‌بینی‌های ورزشی میان اهل جامعه، همزمان در ناحیه وخش 244 ورزشگر از روی 10 نمود ورزش در مکتب ورزشی ناحیه به مشق و تمرین مشغول هستند. همچنین امروزها در ناحیه وخش بخشیده به تجلیل روز جهانی فوتبال که با تشبث و پیشنهاد پرزیدنت اسوسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی و رئیس فدراسیون فوتبال تاجیکستان محترم رستم امامعلی از جانب جامعه جهانی هم آوازی پیدا کرده، منبعد همه ساله 25 می در سراسر دنیا جشن گرفته می شود. میان تشکیلات و مؤسسه ها برای دریافت جام رئیس ناحیه مسابقه فوتبال ادامه دارد. در وضعیت مناسب 5 نفر شرکت کنندگان فعال مسابقه ورزشی عمومی امروزه دوی ملی که از اولین ها شده خط مره را عبور کردند با افتخارنامه و تحفه های خاطروی قدرشناسی گردیدند. در ناحیه دوردست 5 نیز تحت عنوان دوی ملی کفالت سالمگردانی عامه با اشتراک وسیع نورسان و جوانان، بانوان و کارمندان تشکیلات مؤسسه‌های ناحیوی به مناسبت روز جوانان تاجیکستان چهاربینی برگزار گردید که دوستداران ورزش از صوب صادق در مرکز ناحیه جمع آمدند. در آغاز مسئولین از دستاورد و پیشروی‌های ساحه یادآور شده نتیجه‌های به دست آورده ورزشگران ناحیه را باعث افتخار و سرفرازی اهل جامعه معنی داد نمودند. ذکر شد که در دوران صاحب استقلالی مملکت در قطار دیگر شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان ناحیه 5 نیز رشد یافته ساحه ورزش در این دوره رو به پیشروی نهاده است. به خصوص بنیاد اینفراستراکچور ضروری ساحه زمینه خوب برای ورزشگران ناحیه فراهم آورده زیر سیاست ورزش پرورانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان جوانان ناحیه 5 در این سمت بر نتیجه‌های نظررس نائل گردیدند. اشتراک فعالانه ساکنان ناحیه به خصوص جوانان در این مسابقه شوق‌آور سبک جسمانی از آن گواهی می‌دهد که فراهمگردانی شرایط به ساحه ورزش راهبلندی جامعه را بر رشته‌های گوناگون ورزش افزون نموده است. دوی ملی که در دایره ماهواره روز جوانان تاجیکستان در ناحیه 5 راه اندازی گردید در یک سطح بلند صورت گرفته همگان کوشش می‌کردند که از خود مهارت بلند نشان داده به جای‌های افتخاری سزاوار گردند. بعد شرکت فعالانه اشتراکچیان روز دوی ملی و مسابقه ولوماراتون اعضای حکمان بهترین ها را معین نموده در یک وضعیت تنتنوی به آنها افتخارنامه و تحفه های بخش کار با جوانان و ورزش و مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه را تقدیم نمودند. با خاطر سالمی جامعه شروع از سال 2007 هر سال یکشنبه هفته سوم ماه مای در سراسر جمهوریمان روز دوی ملی گذرانیده می شود. این جمع آمد ورزشی در ناحیه دنغره با آمادگی خوب و سطح بلند دایر گردید. جوانان و نورسان، کلانسالان و بانوان و دیگر کارمندان تشکیلات و مؤسسه‌های ناحیه با تن لباس ورزشی برای اشتراک نمودن در این چهاربینی عمومی جمع آمده دویدن را از دو مسافه 3 و 5 کیلومتر آغاز نمودند. مقصد اساسی چهاربینی مذکور تشویق طرز حیات سالم مستحکم نمودن دوستی و برادری در بین جوانان و نورسان میباشد. برگزاری چهاربینی ورزشی نشان داد که در این روز اشتراکچیان نه به خاطر غالب آمدن و صاحب جای گردیدن بلکه به خاطر نگهداری سلامتی خویش یکدلانه در این معرکه اشتراک فعال نمودند. از روی نتیجه دو و اطلاع داوران معلوم گردید که در مسافه 5 کیلومتر الهام کبوتوف سزاوار جای اول، سید محمد جانی سید احمد جای دوم و جای سوم را باشد عبدالصمد میرزویف اشغال نموده با تحفه و افتخارنامه سرفراز گردیدند. در مسافه 3 کیلومتر جای اول را سهراب سفرов، جای دوم طلبشوی میرزاشاه و جای سوم را جانبک طاهرов اشغال نموده سزاوار افتخارنامه و تحفه گردیدند. میان بانوان باشد در مسافه 3 کیلومتر نیسا улуғова جای اول، مریم سفرعلیزاده جای دوم و مالوینا شاهسعیدова جای سوم را اشغال نمودند. марафони велосипедронӣ низ дар ноҳияи данғара дар масофаи 3 километр гузаронда шуд ки дар он дучархаронони зиёд фаъолона ширкат намуданд. натиҷа ҳамин ки аввалин шуда муҳаммад муқаддасов, дуюм меҳрубон назаров ва сеюм хушдили мирзомурод ба марра расида аз ҷониби масъулин қадршиносӣ гардиданд. рӯзи дави миллӣ дар шаҳри норак ҳам ба чорабинии идонаи варзишӣ табдил ёфта сокинон, кормандони касбу кори гуногун ва наврасон барои иштирок намудан дар ин мусобиқа ҷамъ омада буданд. бо иштироки оммаи васеъ давидан аз масофаи 3 ва 5 километр оғоз гардид.
аз ҷиҳати тиббӣ ин намуди варзиш барои саломатӣ ва дуруст инкишоф ёфтани инсон нақши бузург дорад. интихоби баргузории рӯзи дави миллӣ дар арафаи таҷлили рӯзи ҷавонон низ бешак эҳтиром ба ин табақаи ҷомеа ва миллати ҷавони тоҷик аст. он бо назардошти мусоид будани ҳаво дар ин шабу рӯзҳо ба назар гирифта шудааст. яъне шуруъ аз моҳи май аз вақти баргузор намудани дави миллӣ мардуми шарифи мамлакат иқдом мекунанд ки мин баъд ҳамарӯза бояд ба тарбияи ҷисмонӣ машғул гарданд. баъди натиҷагирӣ аз мусобиқа дар майдони марказии шаҳр маросими ҷамъбасти мусобиқа доир гардида ба ғолибон ва беҳтарин иштирокчиёни мусобиқаи мазкур ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. мусобиқаи дучархаронӣ низ дар ин рӯз дар сатҳи баланд гузаронда шуд. дар кӯчаи марказии шаҳри норак наздики 100 нафар дӯстдорони ин намуди варзиш ҷамъ омада баҳри фатҳи масофаи 5 километраи таъиншуда рақобат намуданд. баъди натиҷагирӣ аз мусобиқа дар майдони марказӣ маросими ҷамъбасти мусобиқа доир гардида ба ғолибон ва беҳтарин иштирокчиёни мусобиқаи мазкур ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. дар ноҳияи ёвон низ чун дигар шаҳру навоҳии мамлакат рӯзи дави миллӣ дар сатҳи баланди ташкилӣ роҳандозӣ гардида пиру барно кормандони касбу кори гуногун бо мақсади иштирок намудан дар чорабинии варзишии рӯзи дави миллӣ ва веломарафон дар шоҳроҳи марказии ноҳия ҷамъ омада бо ин амал ҷонибдории худро аз сиёсати варзишдӯстонаи пешвои муаззами миллат баён доштанд. дави миллӣ аз чорабиниҳои дӯстдоштаи сокинони кишвар аст ки ҳамасола бо иштироки васеъи дӯстдорони варзиши сабук гузаронида мешавад. ҳадаф аз ташкил ва гузарондани ин чорабинӣ ба таҳкими тарзи ҳаёти солим, рушду инкишоф ва оммавият касб кардани соҳаи варзиш, ҷалби ҳарчи бештари аҳолӣ ба чорабиниҳои солимгардонӣ равона гашта, шуруъ аз соли 2007 дар кишвари соҳиби истиқлоли мо дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи рӯзи дави миллӣ чорабинии зебои варзишӣ бо иштироки васеъи табақаҳои гуногуни аҳолӣ гузаронида мешавад. лозим ба зикр аст ки дар ноҳияи ёвон баробари дигар соҳаҳо ба рушди варзиш низ роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия таваҷҷӯҳи махсус равона мекунанд ва солҳои охир намудҳои гуногуни варзиш рушд ёфтааст. ба ҳолати имрӯза дар ноҳияи ёвон як варзишгоҳи марказӣ, даҳҳо майдонҳои варзишии калон ва майдончаҳои хурд ва толорҳои варзишӣ мавриди истифодаи наврасону ҷавонон ва сокинони ноҳия қарор дорад. сарҷамъона бо майлу рағбати зиёд иштирок намудани хурду бузург намояндагони ташкилоти муассиса, корхонаву идораҳо дар ин чорабинӣ бозгӯ аз он мекунад ки воқеан ҳам дар кишвари мо солҳои охир намудҳои гуногуни варзиш аз ҷумла варзиши сабук рушд намуда мухлисону ҳаводорони зиёди худро пайдо намудааст. ҷараёни ин сабқати зебо таҳти назорати дақиқкоронаи намояндагии бахши ҷавонон ва варзиш қарор дошт ва дар интиҳо ғолибони рӯзи дави миллӣ муайян карда шуд. ғолибони чорабинӣ аз тарафи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия бо ифтихорномаҳо ва тӯҳфаҳо қадршиносӣ шуданд. рӯзи дави миллӣ дар ноҳияи ёвон дар сатҳи баланд гузаронида шуд. барои иштирок дар дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ дар маркази шаҳри Кӯлоб шаҳрвандони синну сол ва касбу кори гуногун бо ҳам омаданд. дар ин тадбири варзишӣ дар баробари мардон, занону духтарон низ фаъол буданд. нахост велосипедронон ба мусобиқа шурӯъ намуданд ва кӯшиш карданд ки дар вақти кӯтоҳтарин ба марра расанд. бояд қайд намуд ки сол ба сол дар дави миллӣ шумораи иштирокчиён зиёд мегардад ки аз ҷалби бештари аҳолӣ ба ташаккули тарзи ҳаёти солим гувоҳӣ медиҳад ва дар дави миллӣ имсола дар масофаҳои гуногун наврасону ҷавонон, духтарон ва калонсолон фаъолона ширкат намуданд. қобили қайд аст ки ба истиқболи рӯзи ҷавонон дар шаҳру деҳоти Кӯлоб рӯзҳои истироҳатӣ ва баъди кор дар майдончаҳои варзишӣ мусобиқаҳо миёни ташкилоту муассисаҳо ва ҷавонону наврасон сурат мегирад ки метавонанд дар оянда барои тарбияи варзишгарони ҷавон мусоидат намоянд. дар анҷоми чорабинӣ ғолибони мусобиқаҳо ва иштирокчиёни фаъол аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб ва бахши ҷавонон ва варзиш бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳо сарфароз гардиданд. дар ноҳияи Фархор бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар якҷагӣ бо бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия марафони велосипедронӣ ва дави миллӣ баргузор гардид. кормандони ташкилоту муассисаҳо, хонандагони муассисаҳои таълимӣ, варзишгарон ва дигар ҳаводорони ништаҳои гуногуни варзиш дар ин мусобиқаи сатҳи баланди варзишӣ фаъолона иштирок намуданд. бояд ёдовар шуд ки мусобиқаи дави миллӣ дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 марти соли 2007 дар бораи рӯзи дави миллӣ
ملی ҳамасола якшанбеи 3 моҳи май гузаронида мешавад. ҳадаф аз баргузории мусобиқаи мазкур тарғиби тарзи ҳаёти солим, рушду инкишофи соҳаи варзиш ва оммавияти он байни аҳолӣ ба ҳисоб меравад. дар ин тадбири варзишӣ ки дар ноҳияи Фархо роҳандозӣ гардид, зиёда аз 3000 нафар ва дар марафони велосипедронӣ 150 нафар ширкат намуданд. иштирокчиёни ин тадбири варзишӣ кӯшиш намуданд ки аз худ маҳорати хуби варзишӣ нишон дода сазовори ҷойҳои намоён гарданд. ҳамзамон роҳандозии ҳамасолаи мусобиқаи дави миллиро василаи хуби ҷалби ҷавонон ба варзиш ва оммавӣ гардонидани он арзёбӣ кард. сипас ба чанд нафар ғолибони мусобиқаи дави миллӣ ифтихорнома, медал ва тӯҳфаҳои хотиравии дастандаркорон супорида шуд. рӯзи дави миллӣ дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ бо иштироки роҳбарияти ноҳия, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, кормандони идораву ташкилоти гуногун, намояндагони мактаби варзишӣ ва доираи васеи ҷавонону наврасони ҷамоатҳои деҳоти ноҳия баргузор шуд. дави миллӣ аз даромадгоҳи шаҳраки ноҳия оғоз гардида масофаи муайяншуда то расидан ба хати марра беш аз 3 километрро ташкил намуд. дар ин чорабинии варзишӣ зиёда аз 1500 нафар иштирок намуданд. мусобиқаи мазкур дар доираи ҳадафҳои рушд бахшидани соҳа дар мамлакат ва бо мақсади оммавигардонии варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим бо ташаббуси бевоситаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз соли 2007 ин ҷониб ҳамасола якшанбеи 3 моҳи май дар арафаи таҷлили рӯзи ҷавонон баргузор мегардад. тафовут ва бартарияти мусобиқаи мазкур аз дигар намудҳои варзиш дар он аст ки иштирок дар рӯзи дави миллӣ новобаста аз сину сол ва зану мард озод аст. дар заминаи баргузории дави миллӣ ҳамчунин бо иштироки наврасону ҷавонони ноҳия марафони велосипедронӣ низ доир гардид ки дучархасаворони зиёдеро аз ҷамоату деҳаҳои дурдасти ноҳия ба ҳам оварда ҳавасмандии онҳоро ба ин намуди варзиш боз ҳам дучанд сохт. дар баробари мардон, занону ҷавондухтарони ноҳия низ дар ин чорабинии варзишӣ ширкати фаъолона намуданд. дави миллӣ ин калонтарин ва боҳашаматарин чорабинии мардуми тоҷик аст ки дар кишвар баргузор мегардад. он дар воқеъ фарогири пирӯбарнои мамлакат аст ки аз хурд то бузург ҳама зери як иқдом, яъне солимии ҷомеа ҳамовозӣ ёфта мардум якдилона иштирок мекунанд. дави миллӣ ифодагари муттаҳидии миллати тоҷик мебошад. воқеан ҳам ба ҳамоиву сарҷамъии қишрҳои гуногуни ҷомеа барои иштироки фаъолона дар чунин чорабиниҳои варзишӣ аз пойдории сулҳу дӯстӣ ва амнияту оромии ҷомеа дарак медиҳад. аз ҷараёни дави миллӣ кӯшишу ғайрати ҳар иштирокчӣ барои ширкати фаъолона ва ғолибият ба даст овардан ба таври комил эҳсос мегардид ки башорат аз ҳавасмандии онҳо ба соҳаи варзиш мебошад. дар қисмати ҷамъбастӣ маҳорату сабқати иштирокчиён ва кӯшишу ғайрати онҳо натиҷагирӣ кардашуда ғолибони муайян гардида бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои таъсис додашуда қадрдонӣ карда шуданд. дар қатори дигар сокинони мамлакат субҳи имрӯз дар ноҳияи баландкӯҳи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон низ бо мақсади иштирок дар дави миллӣ шумораи зиёди кормандони касбу кори гуногун, наврасону ҷавонон ва дигар сокинон дар даромадгоҳи ноҳия ҷамъ омадаанд. баҳри ҷолибу хотирмон баргузор гардидани ин тадбири варзишӣ тамоми сокинон дар масофаҳои муайяншуда ба дав шурӯъ карданд. барои иштирокчиёни ғайрикасбӣ аз ҷумлаи кормандони ташкилоту идораҳо ва собиқадорон масофаи кӯтоҳтар пешниҳод шуда буд ки баъди тай намудани масофаи мазкур онҳо то ба хати марра расиданд. ҳамин тариқ иштирокчиёни асосии дави имсола нахустин шуда ба дав шурӯъ карда аз даромадгоҳи ноҳия тариқи шоҳроҳ то қасри фарҳанг давиданд. ҳарчанд дар ин чорабинӣ варзишгарони касбӣ фаъолияти хубтар нишон дода бошанд ҳам, вале тамоми сокинон то мавзеи муайяншуда давида дар ин чорабинии умумиҷумҳуриявӣ иштирок карданд. сипас марафони велосипедронӣ низ бо иштироки васеи наврасону ҷавонон басо ҷолибу хотирмон сурат гирифт ва дар ин марафон то 6 нафар иштирокчиёне ки аввалин шуда ба хати марра расиданд барои қадршиносӣ пешниҳод гардиданд. бояд гуфт ки велосипедронӣ дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳини хеле рушд кардааст ва аз ин рӯ беш аз 300 нафар наврасону ҷавонон дар ин сабқат ширкат варзида ба ин васила ба об тоби бадан ва рушди ин риштаи варзиш саҳм гузоштанд. дар фарҷоми дави миллӣ беш аз 10 нафар иштирокчиёни наврасу ҷавон бо тӯҳфаҳои таъсис намудаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиш қадршиносӣ карда шуданд. дар ин чорабинӣ духтарон низ фаъолияти хуб нишон доданд ва қисмате аз онҳо дар вазъияти тантанавӣ бо нишону ифтихорнома ва тӯҳфаҳои ташкилкунандагони дави миллӣ қадршиносӣ шуданд. ҳамзамон ба хурдсолтарину бузургсолтарин иштирокчиёни дави миллӣ низ ифтихорнома ва тӯҳфаҳо тақдим карда шуд. маврид ба зикр аст ки чорабиниҳои варзишию солимгардонӣ ва сиёсию фарҳангӣ бахшида ба моҳвораи ҷавонон дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон бо тантана идома доранд.
дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд сокинони касбу кори гуногун дар дави миллӣ иштирок намуданд. ҳамчунин баргузории марафони велосипедронӣ ба оммавӣ гардидани ин намуди варзиш мусоидат менамояд. гузориши ҳамкоронамон. дави миллӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд бо иштироки оммаи васеъ аҳолӣ, хурду калон, кормандони касбу кори гуногун, намояндагони қишрҳои мухталифи ҷомеа сурат гирифт. дар шаҳри хуҷанд кормандони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд, шаҳри хуҷанд, ҳамаи сохтору идораҳои вилоятӣ, ташкилоту муассиса, донишҷӯёну толибилмони муассисаҳои олию миёнаи касбӣ, узви дастаю маҳфилҳои мактабҳои варзишӣ дар дави миллӣ иштирок намуданд. ба муносибати рӯзи дави миллӣ дар шаҳри хуҷанд ҷамъомад бо иштироки намояндагони сершумори сокинон, шавқмандони варзишу тарбияи ҷисмонӣ баргузор гардид. таъкид ёфт ки дар вилояти суғд дар роҳи иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо бунёду муҷаҳҳазгардонии маҷмӯъаҳои варзишӣ, майдону толорҳои варзишӣ ва таъсиси дастаю клубҳои варзишӣ барои машқҳо аз рӯи намудҳои гуногуни варзиш, баргузории мусобиқаҳо ва шуғл варзидан ба варзишу тарбияи ҷисмонӣ шароитҳои васеъ ба вуҷуд меоянд, ки асоси оммавӣ гардидани варзишу тарбияи ҷисмонист. дави миллӣ дар шаҳри хуҷанд бо рӯҳии баланди варзиш, асоси солимӣ аз маҷмӯъаи варзишӣ оғоз ёфт. иштирокдорони мусобиқаи дави миллӣ дар хиёбонҳои ба номи Раҳим Ҷалил, Султон Умарӣ, тавассути пули Ҷашнӣ то марра майдони парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳам сабқа намуданд. иштироки намояндагони сершумори сокинони шаҳри хуҷанд новобаста аз синну сол касбу кор пеш аз ҳама шаҳодати таваҷҷӯҳи ҳамагон ба солимию тарзи ҳаёти солим, ҳамовозии шаҳрвандон ва анъанавӣ гардидани дави миллӣ мебошад. рӯзи дави миллӣ дар арафаи рӯзи ҷавонони Тоҷикистон баргузор мегардад. тамоюлу падидаи шоиста аст ки наврасону ҷавонон бештар ба варзишу тарбияи ҷисмонӣ машғул мешаванд ва дар дави миллӣ аксар қишри ояндасозу пешбарандии ҷомеа ширкати фаъол доштанд. ҳамчунин дар шаҳри хуҷанд ба ифтихори рӯзи ҷавонони Тоҷикистон марафони дучархаронӣ баргузор карда шуд. давидан яке аз рукнҳои муҳими солимии бадан ва роҳ ба шуғл варзидан ба намудҳои гуногуни варзиш мебошад. ҳамагон дар вилояти суғд дар рӯзи дави миллӣ маҳорату иродаи худро нишон дода собит сохтанд, ки давидан ин бардамию солимӣ ва нерӯи қавист. дар майдони пояи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд ғолибон ва иштирокдорони фаъоли рӯзи дави миллӣ бо сипоснома ва тӯҳфаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд қадршиносӣ карда шуданд. дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров низ бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ баргузор гардид, ки дар он беш аз 5000 нафар кормандони ташкилоту идора ва муассисаҳо иштирок намуданд. ёдовар мешавем ки дави миллӣ дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 марти соли 2007 дар бораи рӯзи дави миллӣ ҳамасола якшанбеи 3 моҳи май дар ҷумҳурӣ гузаронида мешавад. имсол баргузории ин чорабинии муҳими варзишӣ ба 19 май рост омад. иштирокчиёни мусобиқаи мазкур аз шоҳроҳи хуҷанд Бобоҷон Ғафуров то маркази ноҳия назди майдони парчами миллӣ сабқа намуданд. таъкид гардид ки ҳадаф аз баргузории ин рӯз таҳкими тарзи ҳаёти солим, рушду инкишофи соҳаи варзиш ва умумавияти он байни аҳолӣ дар сартосари мамлакат мебошад. дар анҷоми мусобиқа ғолибон бо диплом ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров қадршиносӣ шуданд. امروز در سراسر تاجیکستان خورشیدوی سبزدامن و از جمله در شهر استرافشن باستانی روز دوی ملی و ماراتون ولسپیدرانی بخشیده به تجلیل روز جوانان تاجیکستان دایر گردید. در این چهاربینی ورزشی مسئولین مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر، نوسان و جوانان تشکیلات مؤسسه‌ها، کمیته‌های محله‌ها و جماعت‌های دهات، زنان و بانوان ورزش دوست و نمایندگان همه قشرهای جامعه شهروندی فعالان شرکت ورزیدند. شرکت کنندگان در وقت معین معرکه دوی ملی و ماراتون ولسپیدرانی را آغاز نمودند. در انتها غالبان معین و با تحفه قدردانی کرده شدند. با مقصد رشد عمومیتی ورزش و در سطح بلند تجلیل نمودن روز جوانان تاجیکستان در شهر اسفری ولایت سوغد دوی ملی و ماراتون ولسپیدرانی برگزار گردید. مراسم افتتاحی چهاربینی مذکور با برگزاری همایش کلان با اشتراک راهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر، مقامات حفظی حقوق، راهبران و کارمندان تشکیلات و اداره‌ها، جوانان و دانشجویان و ساکنان سن و سال گوناگون آغاز گردید. برآمد کنندگان
سخنران راجع به عمومیت ورزش و دستگیری‌های پیوسته پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جهت رشد ورزش در مملکت سخنرانی نموده ذکر داشتند که دعوی ملی با فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان از سال 2007 همساله در سراسر مملکت دایر می‌گردد. امروز ورزش در فضای استقلالیت و صاحب دولتی ما چون جزء ترکیبی و پر اهمیتی فرهنگ نوین خلقمان در پیشبرد سیاست اجتماعی حکومت تاجیکستان تأثیر مؤثر می‌گذارد. دعوی ملی از نزد مرکز فرهنگی عمر خیام شروع گردیده توسط خیابان مرکزی تا میدانی به نام اسماعیل سامانی ادامه یافت. در این چاره‌بینی مهم ورزشی ساکنان شهر و هواداران و دوستداران ورزش اشتراک نمودند. باعث قناعتمندی است که تعداد خواهشمندان دعوی ملی سال به سال زیاد گردیده در سطح بلند دایر نمودن آن به حکم عنعنه درآمده است. باید تذکر داد که امروزها در دایره تدبیرهای جشنی به مناسبت روز جوانان تاجیکستان که همساله 23 می در کشور تجلیل می‌گردد چاره‌بینی‌های گوناگون تربیوی، سالمگردانی، فرهنگی و معرفتی و آبادانی تشکیل و راه‌اندازی شده ایستاده است. برگزاری دعوی ملی و ماراتون ولسیپدرانی از جمله چنین معرکه جشنی است که در آنها جوانان فعالانه شرکت می‌ورزند. چنین چاره‌بینی‌های عمومی دوستی و رفاقت را تحکیم بخشیده به تشکل طرز حیاتی سالم زمینه می‌گذارند. واقعاً دویدن یکی از نمودهای اساسی ورزش سبک به حساب رفته کسانی که به آن مشغول می‌شوند چست و چالاک، جسور و ماهر و توانا می‌گردند. پس از انجام چاره‌بینی در وضعیت تنتنوی به غالبان و اشتراکچیان فعال چاره‌بینی ورزشی دیپلم و سپاسنامه و تحفه‌ها سپرده شد. صبح بروقت شماره زیادی ساکنان شهر پنجکند برای اشتراک در چاره‌بینی دعوی ملی و ماراتون ولسیپدرانی به مکان آغاز چاره‌بینی حاضر گردیدند. در آغاز چاره‌بینی ذکر گردید که سال 17 است که با ابتکار و فرمان اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به افتخار روز جوانان تاجیکستان در سراسر مملکت مسابقه عمومی دعوی ملی برگزار می شود. مقصد از برگزاری مسابقه تحکیم طرز حیات سالم، رشد و انکشاف ساحه ورزش و عمومیت آن در بین اهالی می باشد. سپس مسابقه دعوی ملی از خیابان رودکی شهر آغاز شده تا نزد بینای مقامات اجراییه ادامه یافت که در آن نورسان، بانوان و کلانسالان، کارمندان تشکیلات و اداره‌ها، مؤسسه‌های تحصیلات عالی و میانه کسبی شهر اشتراک فعالانه نمودند. واقعا هم دعوی ملی این کلانترین و باحشمت‌ترین چاره‌بینی مردم تاجیک است که در آن از خرد تا بزرگ هم از زیر یک اقدام یعنی سالمی جامعه، هماوازی و یکدلی مردم اشتراک میکنند. ذکر کردن به مورد است که دویدن را شاه ورزش مینامند. از جهت طبی این نمود ورزش برای سلامتی و درست انکشاف یافتن انسان نقش بزرگ دارد. شخصانی که منتظم به این نمود ورزش مشغولند چست و چالاک و جسور و ماهر میگردند. در انتهای مسابقه دعوی ملی به اشتراکچیان فعالیان در وضعیت تنتنوی سپاسنامه و تحفه‌های خاطروی مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر تقدیم کرده شد. دعوی ملی و ماراتون ولسیپدرانی که همساله با اقدام اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در سراسر کشور با شکوه و شهامت خاص برگزار می‌گردد. باز هم از عمومی شدن این رشته‌های ورزش در مملکت درک می‌دهد که این بر سمت کاری بهتری مسئولین ساحه ورزش و مستحکم نمودن سالمی جامعه اساس می‌گذارد. در دایره عنعنوی گشتن پایگاه جمهوری ساکنان 8 جماعت و شهرک ناحیه عینی ولایت سوغ نیز برای اشتراک در دعوی ملی به مکان برگزاری این چاره‌بینی عمومی حاضر شدند. طبق نقشه تقویمی کمیته تدارکات دعوی ملی در مسافه‌های 1000، 1.5 و 2000 متر میان جوانان و نورسان و قشرهای گوناگون جامعه صورت گرفت. ماراتون دوچرخه‌رانی که طی سال‌های اخیر به حکم عنعنه درآمده است، هدف از آن رشد و رونق دادن این نمودی ورزش و جلب کودکان و نورسان به مشغولیت‌های سالمگردانی میباشد. همزمان عمومی گشتن دوچرخه‌رانی برای پیشگیری از استفاده غیر مقصدناک نقلیات‌های گوناگون نیز تاثیر گذاشته میتواند. جنبش نتیجه دعوی ملی و ماراتون ولسیپدرانی در شفت قصر فرهنگ ناحیه برگزار شد. در آخر با پیشروان و اشتراکچیان فعال دعوی ملی تحفه و افتخارنامه‌های بخش کار با جوانان و ورزش ناحیه عینی سپرده شد.
роҳандозии тадбирҳои варзишӣ аз ҷумла дави миллӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат аз таваҷҷӯҳи пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати оммавигардонии соҳаи варзиш бо мақсади солимии ҷомеа нигаронида шудааст. Дар шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ низ дави миллӣ бо доир намудани чорабинии хотирмон ва иштироки фаъолонаи сокинон дар сатҳи баланд баргузор гардид. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. рӯзи дави миллӣ ки бо роҳнамоии ҳидоятҳои созандаю варзишкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамасола гузаронида мешавад, ба чорабинии оммавию хотирмон табдил ёфта, кормандони касбу кори гуногун, аҳли ҷомеа, пиру барно ва наврасону ҷавонони шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар ин чорабинии солимгардонӣ фаъолона ширкат менамоянд. Давидан яке аз намудҳои асосии варзиши сабук ба ҳисоб рафта, шахсоне ки ба ин намуди варзиш машғул мешаванд, чусту чолок, ҷасуру моҳир ва тавоно мегарданд. аз нигоҳи мутахассисони соҳаи тандурустӣ ин намуди варзиш барои саломатӣ ва обутоби бадан аҳамияти бузург дорад. доир намудани рӯзи дави миллӣ дар шаҳри ваҳдат ки бо ширкати фаъолонаи сокинони деҳот ва маркази шаҳр баргузор карда шуд, шаҳодат аз он медиҳад ки аҳли ҷомеа бо шукргузорӣ аз дастовардҳои соҳибистиқлолии мамлакат сиёсати варзишкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро ҷонибдорӣ менамоянд. дастгириҳои рӯзафзун ва таваҷҷӯҳи пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ки дар шаҳри ваҳдат давоми 13 солаи даврони соҳибистиқлолии ватан даҳҳо иншоот ва толорҳои варзишӣ навсозӣ ва бунёд гардида, ҳамарӯза дар иншооти варзишӣ шумораи бештари наврасону ҷавонон ба солимгардонӣ ва обудоби бадан машғул мегарданд. ширкати фаъолонаи сокинони шаҳри ваҳдат дар дави миллии имрӯза доир гардида бори дигар собит намуд ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр дар баробари дар амал татбиқ намудани ҳадафҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчунин ҷиҳати солимгардонии ҷомеа пайваста тадбирҳои судмандро роҳандозӣ менамоянд. чорабинии оммавии солимгардонии марафони дави миллӣ дар шаҳри ваҳдат натиҷагирӣ карда шуда ғолибон муайян гардиданд. беҳтарин варзишгарон аз миёни иштирокчиёни дави миллӣ баргузор гардида бо ифтихорнома ва сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри ваҳдат сарфароз гардиданд. сокинон, кормандони касбу кори гуногун, пиру бардои ноҳияи Файзобод субҳи имрӯз бо мақсади ширкати фаъолона варзидан дар чорабинии варзишии дави миллӣ дар маркази ноҳия ҷамъ омада, доиру баргузор намудани тадбири варзишии имрӯзаро василаи сарҷамъии аҳли ҷомеа аз фазои орому якпорҷагии тоҷикистони соҳиби истиқлол маънидод намуданд. хурсандибахш аст ки давоми солҳои охир рӯзи дави миллӣ ба як чорабинии басо муҳими сиёсиву фарҳангӣ табдил ёфта, дар ин марафони солимгардонӣ шумораи зиёди сокинон фаъолона ширкат меварзанд. дар тадбири варзишии рӯзи дави миллӣ иброз гардид ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тарбияи ҷисмонию варзишро воситаи беҳтарини тарғиби тарзи ҳаёти солим ва ҷалби ҳарчи бештари наврасону ҷавонон, кормандони касбу кори гуногун ва дар маҷмӯъ сокинони мамлакат ба амалҳои манфиатбахш маънидод намуданд. дар заминаи ҳидоятҳои пешвои миллат ҳамасола дар саросари мамлакат мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ ташкил ва гузаронида мешавад ки дар ин чорабиниҳои варзишӣ наврасону ҷавонон бо шавқу рағбати беандоза ширкат менамоянд. варзиш рамзи далерию ҷасурӣ ва баргузор намудани рӯзи дави миллӣ дар тарбияи наврасону ҷавонон нақши арзандаро созгор аст. бо баргузор намудани рӯзи дави миллӣ ғояҳои дӯстиву рафоқат ва пайванди наслҳо боз ҳам мустаҳкам гардида, ташкилу роҳандозӣ намудани чунин тадбирҳои варзишӣ дар тарбияи маънавии ҷомеа нақши муҳим мебозад. баргузории дави миллӣ ва таҷлили иду ҷашнҳо дар мамлакат ин нишона аз сулҳу оромии давлати азизамон буда, нишона аз арҷгузорӣ ба таърихи ниёгонамон мебошад. дави миллӣ низ воситаи сарҷамъии миллат, дӯстиву рафоқат ва воситаи ташвиқи тарзи ҳаёти солим ба шаҳрвандон
ارزیابی می‌گردد. مقصد از برگزاری مسابقه روز دوی ملی تحکیم طرز حیات سالم، رشد و انکشاف ساحه ورزش و عمومیت آن بین اهالی میباشد. در تدبیر ورزشی روز دوی ملی دایر نموده مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه فیض‌آباد بهترین شرکت کنندگان با افتخارنامه و سپاسنامه مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه سرفراز گردیدند. جوانان جانبدار طرز حیاتی سالم تحت چنین عنوان شماره زیاد جوانان و دوستداران ورزش در مرکز ناحیه سنگوار جمع آمده با حس بلند وطندوستی در روز دوی ملی و مسابقه ولاسپدرانی اشتراک کردند. این شهادت آن است که جوانان به ورزش و آب و تاب بدن رو آوردند، زیرا حفظ سالمی جامعه در آن صورت تامین کرده می شود که همه طبقه اهالی به ورزش مشغول شوند. با آغاز شدن دو همگان برای به دست آوردن جایهای افتخاری نیرو و توانایی خود را استفاده کرده هر اشتراکچی عزم داشت تا که یکی از اولین ها شده به مره رسد. در آخر چهاربینی غالبان دوی ملی و مسابقه ولاسپدرانی از جانب مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه سنگوار و بخش کار با جوانان و ورزش با تحفه ها قدردانی کرده شدند. ҳамасола якшанбеи 3 моҳи май дар ҷумҳурии тоҷикистон рӯзи дави миллӣ баргузор мегардад. ин иқдом бо мақсади таҳкими тарзи ҳаёти солим, рушду инкишофи соҳаи варзиш, таҳкими дӯстию бародарӣ миёни наврасону ҷавонон ва оммавияти варзиш байни аҳолӣ дар саросари кишварамон доир мегардад. аз ҷумла дар рӯзи дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ дар ноҳияҳои нурободу рашт садҳо нафар кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ, устодону донишҷони донишкадаи омӯзгорӣ, ташкилоту идораҳо ва инчунин варзишгарон иштироки фаъолона доштанд. дар байни дигар намудҳои оммавии варзиш дави миллӣ шӯҳрати бештар дошта шумораи иштирокчиёнаш дар қиёс ба дигар намудҳои варзиш хеле ҳам зиёд мебошад. ин аст ки дар пойгаҳи оммавии ноҳияҳои рашт, нуробод одамони касбу кори гуногун ба масофаҳои 3, 5 ва 10 километр давида сазовори ҷойҳои намоён шуданд. дар ин чорабинӣ масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияҳои зикргарида қай намуданд ки варзиш ин солимии ҷомеа ба шумор рафта бо мақсади рушди соҳа танҳо давоми соли гузашта дар ҳудуди ҷамъиятҳои шаҳраку деҳоти ноҳияҳо даҳо майдончаҳои варзишӣ ва дигар иншооти соҳавӣ сохта ба истифода дода шуданд то ҷавонони лаёқатманд маҳорату малакаи варзишии худро боз ҳам сайқал дода дар чорабиниҳои сатҳи ноҳиявӣ ва минтақавӣ фаъолона ширкат намоянд. дар интиҳои мусобиқаи рӯзи дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ ғолибон аз рӯи масофаҳои пешбинишуда муайян гарда дар арафаи рӯзи ҷавонон ба онҳо аз номи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияҳои нуробод ва рашт ифтихорнома ва дигар тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида мешавад. дар ноҳияи шаҳри нав низ ин чорабинии ҷамъиятии варзишӣ бо мақсади таҳкими тарзи ҳаёти солим, рушду инкишофи соҳаи варзиш ва оммавияти он дар байни сокинон дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ бо иштироки наврасону ҷавонон ва намояндагони ташкилоту идораҳои соҳаҳои гуногун баргузор гардид. дар оғоз марафони велосипедронӣ доир гардида иштирокчиён бо завқи баланд ва ҳисси варзишгароёна байни ҳам рақобат намуданд. бояд гуфт ки намуди варзиши велосипедронӣ байни ҷавонон хело маъруф аст ва ба саломатӣ низ фоидаовар мебошад. баъдан дар ду сину соли муайян дави миллӣ баргузор гардид. мавриди зикр аст ки масофаи дави миллӣ дар ноҳия байни хурдсолон 3 километр ва барои калонсолон 5 километр муқаррар гардида буд ва иштирокчиён бо як эҳсоси баланди миллӣ бо ҳам сабқат карданд. дар ин чорабинӣ аҳамияти умумӣ ҷумҳуриявӣ дошта шумораи зиёди наврасону ҷавонон, бонувон ва сокинони касбу кори гуногун иштирок намуданд. рӯзи дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ бо дар назардошти оммавӣ гардонидани ин намудҳои варзиш, таҳкими тарзи ҳаёти солим ва шукргузорӣ аз иттиҳоду сарҷамъӣ ташкил карда шуд. сипас нафароне ки соҳиби ҷойҳои намоён гардиданд бо диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида шуданд. бо мақсади татбиқи сиёсати варзишпарваронаи роҳбари давлат ва пешрафта гардонидани соҳаи варзиш дар шаҳри турсунзода маросими дави миллӣ бо шукӯҳи хоса доир гардид. дар он наврасону ҷавонон ва бонувон иштироки фаъолона намуданд. иштирокчиён бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ҷиҳати тарғиби тарзи ҳаёти солим, оммавигардонии варзиш ва пайваста машғул шудан ба намудҳои гуногуни он дар ин чорабинӣ иштирок намуданд.
дар марофони велосипедронӣ шумораи зиёди иштирокчиён ширкат намуданд. Дар баробари мардон бонувон низ маҳорату қобилияти хуб нишон дода аз дигар иштирокчиён дар сафи пеш қарор гирифтанд. ҳамасола якшанбаи 3 моҳи май дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади тарғиби тарзи ҳаёти солим, рушду инкишофи соҳаи варзиш ва оммавияти он дар байни аҳолии кишвар рӯзи дави миллӣ баргузор мегардад. дар баробари ин дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакат марафони велосипедронӣ низ гузаронида мешавад ки байни сокинон маҳбубияти хос пайдо намудааст. дар фарҷом нафароне ки сазовори ҷойҳои намоён гардиданд бо диплому сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд. бахшида ба рӯзи ҷавонон дар ноҳияи рӯдакӣ дави миллӣ ва веломарафон баргузор гардид. дар чорабинии варзишӣ беш аз 7000 кормандони ташкилоту идора, донишҷӯён, хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, варзишгарон ва сокинон иштирок намуданд. дави миллӣ аз даромадгоҳи ноҳия шурӯъ шуда тавассути кӯчаи марказӣ то макони асосии чорабинӣ ки масофаи 3 километрро ташкил медод идома ёфт. дави миллӣ байни занон ва мардон доир шуд. роҳандозии чорабиниҳои варзишӣ ба солимии аҳолӣ ва таҳкими дӯстиву рафоқати сокинон, хоса ҷавонон мусоидат мекунад. иштироки фаъолонаи сокинон бо иродаи қавӣ ва нерӯи тоза дар дави миллӣ шаҳодати ватандӯстӣ, тарғиби тарзи ҳаёти солим ва амалӣ намудани пайкори созанда мебошад. дар ноҳияи рӯдакӣ 6 мактаби варзишӣ фаъолият мекунад ки дар он 30 мураббӣ ба варзишгарон намудҳои гуногуни варзишро меомӯзонанд. ҳамин аст ки ҷавонони ноҳияи рӯдакӣ дар мусобиқаҳои варзишӣ дохил ва берун аз кишвар иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён мегарданд. ҳавасмандгардонии иштирокдорон аз ҷумла хурдсолтарин ва калонсолтарин иштирокчӣ ва дигар фаъолони ташкилоту идораҳои ноҳия аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи рӯдакӣ боиси таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намудани сокинони касбу кори гуногун ба ин маъракаи варзишӣ солимгардонӣ шуд. марафони велосипедронӣ низ дар ноҳияи рӯдакӣ дар сатҳи баланд ташкил шуда дар он ҳаводорони ин намуди варзиш иштирок карданд. ғолибон байни бонувон ва мардон муайян шуда бо диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида шуданд. инчунин иштирокчиёни хурдсол ва калонсоли мусобиқа қадрдонӣ гардиданд. дар ноҳияи варзоб ба муносибати рӯзи ҷавонони Тоҷикистон ва тарғиби тарзи ҳаёти солим баргузории мусобиқаҳо ва чорабиниҳои гуногуни варзишиву фарҳангӣ идома дода мешавад. имрӯз шумораи зиёди ҷавонон, сокинону дӯстдорони варзиш ва кормандони ташкилоту идораҳои ноҳияи варзоб дар чорабинии сатҳи ҷумҳуриявӣ, дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ ки масофаи умумии он беш аз 3 километрро ташкил медод, фаъолона иштирок намуданд. ноҳияи варзоб яке аз минтақаҳои сайёҳӣ ба шумор рафта дорои табиати зебо ва боду ҳавои мусоид мебошад ва аз ин шароит сокинон васеъ истифода бурда дар обу тоби бадан ва тарғиби тарзи ҳаёти солим машғул мешаванд. иштироки фаъоли сокинони ноҳияи варзоб дар дави миллӣ гувоҳи равшани ҷонибдории онҳо ба чорабиниҳои варзишӣ буда тарғиби тарзи ҳаёти солим ба насли ояндаи миллат таъсири мусбат мерасонад. дар маросими ҷамъбасти ин чорабинии солимгардонӣ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи варзоб таъкид намуданд ки мақсади асосии баргузории мусобиқаҳои варзишӣ тарғиби тарзи ҳаёти солим, таҳкими дӯстию бародарӣ миёни наврасону ҷавонон ва ба ин васила пешгирии зуҳуроти номатлуб дар ҷомеа аз ҷумла нашъамандӣ, ҷинояткорӣ ва шомил шудан ба гурӯҳҳои ифротӣ мебошад. ғолибони ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм ҳам аз ҳисоби писарону духтарон ва ҳам аз ҳисоби кормандони ташкилоту идораҳо ва калонсолон муайян гардида ба онҳо дар вазъияти тантанавӣ диплом, тӯҳфаҳо ва сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи варзоб супорида шуд. дастгирии ҷавонону сокинон, рушди соҳаи варзиш ва беҳтар сохтани инфраструктури соҳа дар маркази таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат қарор дошта барои солимгардонӣ ва тарғиби тарзи ҳаёти солим пайваста тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. имрӯз ҳамчунин дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон ниммарафони байналмилалӣ таҳти унвони Ван Ран гузаронида шуд. Нуриддини Қурбон гузориш медиҳад.
پایتخت تاجیکستان شهر دوشنبه به مکان برگزاری چهاربینی‌های ورزشی سطح بین‌المللی تبدیل یافته است. امروز در شهر دوشنبه با مقصد در سطح بلند تجلیل نمودن روز جوانان تاجیکستان نیم ماراتون بین‌المللی تحت عنوان ون رن گذرانیده شد. مسئولین برگزاری نیم ماراتون بین‌المللی را در سمت ترغیب و تشویق طرز حیات سالم و جلب تمام قشر جامعه به ورزش سبک مهم و سریع ارزیابی کردند. آغاز نیم ماراتون بین‌المللی در نوروزگاه پایتخت صورت گرفت. اشتراک در نیم ماراتون بین‌المللی آزاد بود. در چهاربینی شماره زیادی جوانان و نورسان و کلانسالان اشتراک کرده برای به دست آوردن غالبیت چست و چالاکی نشان دادند. نیم ماراتون بین‌المللی در 4 مسافه 1، 5، 10 و 21 کیلومتر گذرانیده شد. مورد ذکر است که در نیم ماراتون بین‌المللی از 15 دولت ورزشکاران اشتراک کرده در مسافه‌های گوناگون مهارت خود را سنجیدند. سال 2024 مراتب دوم است که نیم ماراتون بین‌المللی در پایتخت تاجیکستان شهر دوشنبه در سطح بلند برگزار می‌گردد که شماره اشتراکچیان نظر به سال گذشته بیشتر است. تشکیل نمودن نیم ماراتون بین‌المللی وسیله مهم تشویق طرز حیات سالم، هرچی بیشتر جلب نمودن دقت نورسان و جوانان به ورزش سبک و تقویت دوستی بین ورزشکاران دولت‌ها باید تاکید نمود که سالهای اخیر با دستگیری پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی برای به ورزش مشغول شدن جوانان و اشتراک آنها در مسابقه‌های گوناگون بین‌المللی تدبیرهای سریع عملی کرده می شود. نیم ماراتون بین‌المللی در دایره نقشه چهاربینی‌ها بخشیده به روز جوانان تاجیکستان تشکیل کرده شده. هدف آن هرچی بیشتر جلب نمودن تمام قشر جامعه به ورزش به خصوص ورزش سبک می باشد. هر اشتراکچی برای هرچی پیشتر به مرحله رسیدن تمام نیرو و مهارت ورزشی خود را نشان داده تلاش می نماید که یکی از اولین ها شده به نقطه آخر رسد. غالبان مسابقه با جام و تحفه های تأسیس نموده کمیته تدارکات قدردانی کرده می شوند. نوریدین قربان، رستم کریمов، محمد پیروف برای برنامه اخبار. بیننده های عزیز، این بود برنامه اطلاعاتی اخبار. خیر، سلامت باشید.